ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро аз студияи марказии телевизиони варзиш мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Парвина Ашурзода. дастаи Хуҷанд дар бозии сафарии худ аз тими Душанбе ғайриинтизор ноком шуд. Бошгоҳи Эсхата бошад дар се даври охири чемпионати кишвар ғалаба карда наметавонад. Дар бозии даври 18-ум тими Истаравшан аз дастаи Равшан мағлуб шуд. рақобати мавриди таваҷҷӯҳи даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ин дидори тимҳои футболи Равшани шаҳри Кӯло ба Истаравшани Истаравшан маҳсуб мешуд. Дастаи Равшан дар майдони худ Истаравшанро қабул намуд. Дар қисмати аввали ин вохӯрӣ ба ҳарду ҷониб имкони голзанӣ пеш наомад ва 45 дақиқаи пайти аввал бидуни задани гол ба анҷом расид. Дар нимаи дуюми рақобат талошҳо барои голзанӣ бештар шуданд ва ҳамин буд ки футболбози дастаи Равшан Сафаралӣ Каримов дар дақиқаи 79-уми рақобат билохира тӯбро вориди тури дарвозаи Истаравшан сохту ҳисоби дидор кушода шуд. Дар дақиқаи 87-уми рақобат ҳамлагари дигари дастаи Равшан Аваз Қамчинов голи дуюмро ба самар расонид. Дар дақиқаи якуми изофанамудаи охири рақобат бозингари дастаи Истаравшан Бахтиёр Қаландаров як гол ба дарвозаи Равшан зад, аммо барои ҳадди ақал ба натиҷаи мусовӣ расонидани вохӯрии мазкур вақт ба анҷом расид. Ҳамин тавр Равшан марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистонро бо ғалаба ҷамъбаст намуд ва феълан бо касби 23 имтиёз зинаи ҳафтуми ҷадвали умумии мусобиқотро ишғол мекунад. ҳамчунин дар ин даври рақобатҳо дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Файзканд бо ҳам нерӯ санҷида дастаи артишиҳо боз ба як пирӯзии дигар даст ёфт. Танҳо голи ин вохӯрӣ дар дақиқаи 31-уми бозӣ аз тариқи зарбаи 11 метра ба самар расид. Зарбаи Фатҳулло дар ҷаримагоҳи рақиб ба дасти бозигари тими Файзканд бархӯрда, довар зарбаи 11 метра таъин карду Шарафҷон Солеҳов онро ба гол табдил дод ва бо ҳамин ҳисоби 1-0 клуби марказии варзиши Артиш бар Файзканд ғолиб гардид. беҳтарин бозигари ин рақобат ҳам Фатҳулло Фатҳуллоев аз клуби марказии варзиши Артиш гардид. ёдовар мешавем артишиҳо ба сеюмин пирӯзии пай дар ҳамашон даст ёфта 8 бозӣ аст ки шикаст намехӯранд ва ҳамакнун дар зинаи панҷуми чемпионати Тоҷикистон қарор доранд. дар даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дар варзишгоҳи ҷумҳуриявии марказии пойтахт дастаи Душанбе бо тими футболи Хуҷанд рақобат намуд. бозигарони дастаи Душанбе бо шикаст додани Хуҷанд ба 4 бозии пайдарҳами бидуни ғалабаи худ дар Лигаи Олӣ нуқта гузоштанд. дар дақиқаи 25-уми вохӯрӣ Парвизҷон Ҳамидов голи аввалини ин дидорро зада соҳибони майдон ба пеш баромаданд. пайти аввали вохӯрӣ бо як голи задаи душанбегиҳо ба анҷом расид. дар идомаи вохӯрӣ шогирдони Рустам Хоҷаев барои баробар намудани ҳисоб талоши зиёд карданд ва дар дақиқаи 81-уми рақобат довари марказ ба нуқтаи 11 метра ишора кард. Комрон Турсунов аз ин имконият самаранок истифода карда ҳисобро 1-1 намуд, аммо бо гузораи 1 дақиқа аз иҷрои пеналти бозингарони дастаи Душанбе голи дуюмро ба дарвозаи Хуҷанд заданд. муаллифи зарбаи ғалабаовари дастаи Душанбе Хуршед Абдуллоев гардид. умедвор мешавем ки барои Хуҷанд ин панҷумин бохт дар Лигаи Олии мамлакат маҳсуб мешавад. дастаи Душанбе бошад аз чорумин ғалабаи худ дар 18 бозӣ анҷом додааш истиқбол кард. دوستان گرامی یک بازی جالب بود از جانب هر دو دسته. البته بعد چنین بازی مشکلی که امروز با یکی از دسته‌های پرقوت‌ترین جمهوری ما بازی کردیم غلبه البته کی را خوشنود میکنند. تمام بچه‌هایی که امروز چی از کرسی احتیاطی چی در میدان در حیات اساسی برآمدن همان اون اصول و تاکتیکی که ما با آنها فهمیدیم همه اون را با سری بلند اجرا کردن و این است نتیجه اون غلبه. اولا میخوام دسته دوشنبه را با این غلبه تبریک گویم و برای حرکت غلبه کردن انم خیلی مردکانه در میدان بازی کردن در کار. برای همین من اون حالت گلزنی و دیگه چیزا رو گفت نمیزنم. من بازی دسته رو میگم، بازی دسته که ناحرمتی رقیب میکنن به همین خیلی انجام میبرد. من دیگه گفت ندارم.
дастаи хатлони шаҳри бохтар дар доираи рақобатҳои даври 18-уми лигаи олии футболи мамлакат дар майдони худ тими эсхатаи шаҳри хуҷандро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ҳисоби бозӣ дар қисми аввали дидор боз нашуд. дар пайти дуюми рақобат баъде аз қисми эҳтиётӣ вориди майдон гардидан Сайчо Бозоров аз аввалин расишаш тӯбро дохили дарвозаи бошгоҳи эсхата намуда ғалабаи дастаро таъмин намуд. ҳамин тариқ дастаи эсхата дар се даври охир ғалаба накарда бо 24 имтиёз марҳилаи дуюмро ба анҷом мерасонад. тими хатлон бошад дар ҳамин муддат соҳиби 23 имтиёз гардид. бо рақобати тимҳои Истиқлол Куктош марҳилаи дуюми чемпионати ҷашнии Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ба анҷом расид. Баъд аз таваққуф марҳилаи сеюм ки анҷомбахши мавсими футбол дар мамлакат ба ҳисоб меравад, нимаи моҳи сентябр оғоз мегардад. чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон ки дар шаҳри Дубай Амороти Муттаҳидаи Араб тӯли як ҳафта ҷараён дошт ба анҷом расид. 293 мушзан аз 15 кишвари қора дар ин мусобиқот ҳунарнамоӣ карда беҳтаринҳоро муайян намуданд. Як тан аз варзишгари тоҷик Руслан Ғафуров ба рақобатҳои ниҳоӣ роҳ ёфт. шарҳи мавзӯъ дар гузориш. дар чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон мушзани навраси тоҷик Руслан Ғафуров дар финали вазни 50 кило бо варзишгари узбек Ҳоҷи Акбар Маҳмудов рақобат намуда бо қарори якдилонаи доварон бо натиҷаи 0-5 шикаст хӯрд ва сазовори медали нуқра гардид. ҳамин тавр пас аз анҷоми рақобатҳо маросими ҷоизасупории чемпионат доир шуд. бори аввал дар таърихи чемпионати Осиё байни ҷавонон ва наврасон дар баробари медалҳо ҳамчунин мукофотҳои пулӣ низ тақдим гардиданд. варзишгароне ки барандаи медали тилло миёни ҷавонон шуданд $6000 ҷоиза пулӣ гирифтанд. барандаи медали нуқра дар ҳаҷми $3000 ва биринҷӣ $1500 мукофотонида шуданд. ғолибон миёни наврасон мутаносибан бо $4000, $2000 ва $1000 сарфароз шуданд. аз рӯи натиҷаи умумии медалҳо мақоми аввалро мунтахаби Қазоқистон, дуюмро Узбекистон ва зинаи сеюмро Ҳиндустон ишғол карданд. барои садри ҷадвали Лигаи касбии футзали Тоҷикистон дар мавсими ҷории чемпионат асосан ду даста Сипар ва Сорокампания талош доранд. дар бозии марказии даври ҳаштуми серияи Про маҳз ин ду муддаи асосӣ барои унвони қаҳрамонӣ ба ҳам омаданд. дар ин вохӯрӣ қаҳрамони феълии кишвар тими Сипар дар майдони худ ноком шуд. дар бозии марказии даври ҳаштуми Лигаи касбии футзали Тоҷикистон тимҳои Сипари шаҳри Хуҷанд ва Сорокампанияи шаҳри Душанбе ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар қасри варзиши Хуҷанд доир гардида бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи Сорокампания ба анҷом расид. ҳисоб дар дақиқаи 14-уми қисми аввали дидор кушода шуд. легионери эронии Сором Муҳсин Муҳаммадӣ аз ҷаримаи дабл пеналти ҳисоби бозиро кушод. бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. сарвони дастаи Соро Файзалӣ Сардоров дар дақиқаи 21-уми қисми дуюм ҳисобро 0-2 намуд. Муҳсин Муҳаммадӣ бо гузораи 5 дақиқа голи дуюми худ ва сеюми тимашро вориди дарвозаи Сипар намуд. голи чоруми дастаи Сороро ба дарвозаи Сипар Рӯҳулло Исори футзалбози эронӣ зад. Парвиз Раҳматов аз ҳайати Сипар дар дақиқаи 34-уми дидор ҳисобро 1-4 намуд. Иван Бахун бошад дар сонияҳои охири дидор ҳисобро 2-4 намуд. бо ҳамин натиҷаи 2-4 дидори дастаҳои Сипар ва Сорокампания дар бозии марказии даври ҳаштуми Лигаи касбии футзали Тоҷикистон ба суди дастпарварони Пайрав Воҳидов ба анҷом расид. инчунин дар даври ҳаштуми Лигаи касбии футзали Тоҷикистон тими Пойтахт бо ҳисоби 7-5 Самандари шаҳри Турсумзодаро шикаст дод. дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби 4-2 бар дастаи Помир зафар ёфт. бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷиу-ҷитсуро баргузор намуд.
бори шашум аст ки аз рӯи ин намуди варзиш дар кишвар чемпионати расмӣ бо мақсади дарёфти чеҳраҳои нав роҳандозӣ мешавад. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷуйҷитсу ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни таърихӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ баргузор карда шуд. мусобиқа дар толори мактаби ҷумҳуриявии тайёрии олимпӣ дастаҳои мунтахаб сурат гирифта, дар он беҳтарин дастпарварони мактабу толорҳои ҷуйҷитсу дар кишвар даъват гардида буданд. тибқи қоидаи Федератсияи умумии ҷаҳонии ҷуйҷитсу рақобатҳо аз рӯи 7 вазн баргузор гардиданд. тавре иттилоъ дода шуд, олибони мусобиқа ба ҳайати мунтахаби кишвар ҷалб шуда барои иштирок дар чемпионати Осиё омодагӣ мебинанд. мақсад ва ҳадафи ин баргузории чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст ки барои омода намудани дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ба чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон ки ҷаҳони расмӣ ки дар Амурати Муттаҳидаи Арабистон шаҳри Абудаби баргузор мегардад ва нақша гирифта шуд. ва инчунин мо нақша дорем ки дар ин соли ҷорӣ боз як чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни таҷлили 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи фарҳангӣ Фарғатӣ Фирдавсӣ ки дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст баргузор гардонем. дар баробари калонсолон бо мақсади ҳавасмандгардонии насли наврас ҳамчунин кӯдакону наврасон низ дар рақобатҳо ҷалб гардида буданд ва онҳо низ маҳорату малакаи худро нишон доданд. се касро шикаст додам, дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал шудам. ман мехоҳам ки дар дигар мусобиқаҳо бурам сазовори ҷои аввал шавам. ман мехоҳам парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. бояд гуфт ки баъд аз он ки намуди варзиши ҷуйҷитсу ба бозиҳои осиёӣ шомил карда шуд, масъулини варзиши мамлакат дар тақвими мусобиқоти худ як чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ин риштаи варзишро низ шомил карданд, то барои рушду инкишофи ҷуйҷитсу дар мамлакат замина гузаронанду беҳтаринҳоро тарбия созанд. Абдураҳим Хоҷаев бо ба даст овардани ғалаба ҳамакнун ба мусобиқаҳои байналмилалӣ омодагӣ мебинад. тӯли 5 сол аст ки дар ин риштаи варзиш машқ ва тамрин мекунам. қаблан ман дар ин мусобиқаҳо дар синну соли наврас иштирок мекардам. хушбахтона имрӯз дар синну соли калонсолон баромад карда 5 ҳарифамро шикаст дода сазовори ҷои аввал гаштам. мақсад дорам ки чемпионати ҷаҳонӣ дар моҳи ноябр баргузор мешавад. мехоҳам иштирок намуда ва сазовори ҷои аввал гардонам. ҳамзамон иштирок дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар сурати ба даст овардани ғалаба имкон медиҳад ки варзишгарон номзад ба устоди варзиши кишварро соҳиб гарданд. дар пеш дастпарварони мактаби ҷуйҷитсуи кишварро як қатор мусобиқаҳои сатҳи осиёиву ҷаҳонӣ интизор аст ки рақобатҳои чемпионати мазкур як марҳилаи омодагии онҳо ба сабқатҳои сатҳи баландтар гуфта мешавад. бинандагони гиромӣ, инҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони варзишро пайгир бошед. хайр.